Ассалому алайкум, бародарои азиз. Сумка дорем. навбати пода рафтаистем. ҳаво қабезе бекадай ду рӯз бояд навбати подара бестем гузарнем майду. ис созай коли и тарафа ҳаво авай кадай ки насиб боша барем бояд мола қабул кунем. мардак навбатша гузаронагай навбати моай бояд барем қабул кунем. навбати мола ду рӯз бестем не ки ҳами тараф хеле ки мебини ҷои бод омадай беҳад фасон. Ассалому алайкум, бародарои азиз, тамошобино, подписчико. имрӯз ростига омадагим навбати мол. навбати мол дина бега омадем қабул кардем мола дар айлоқи дигаш мекунем мола машховай. хеле ки мебини иҷо ҷангалай бародарои ҷангалай. ове ки омада исазаю боло ове ки мебини оби пиряхай оби лозароай боло меояд. иҷа дар территорияи айлоқ медорояд. мардум ҳамҷа бошанд мебуранд айлоқ. хеле ки мебини дар боло як кас дар иҷо ду кас айлоқи асосӣ дар боло чанд ноҳиҷа места. иҷа назар ба айлоқи боло гармтар ки аст бисёртар местанд. мол ховай соат 11 шид. ховай соат 12 мегирем меремаш насиб. ина баъди обеда молаем. боруну барф алараш зада. шувак задеса. моле ки касалай азоб мекашад. мол пулама таптар шид. ҳаймо камта боло барф зада у тарафо. ҷо боруни сахт зад мегирем. ҳози боло мебарем бовҷара манавор мегирем. хеле медонем бародарои азиз, динам ҳаво борун буд, борун зад. имрӯз шукри худо ки ҳаво созай беҳад хубай. камта аврай созай неки назар ба динай на хубай. имрӯз охирон навбати мола насиб бошад. хушру мола мегардонем мечаронем ҳамқати халос. инаму пиряху лозарои гуфтем амусна. решҳои қуллаи Исмоили Сомонӣ. янами чиёр кӯҳ. аз сатҳи баҳр тақрибан як 3000 метр бландидаи мардаро. ина нигаҳ кунед. дина вақте ки борун борида иҷо униҷора десе давҷо боша барф зад. ин тараф ҳамонки дар иҷо як зада харо кард. мовсу моли қӯйчай чарондасай тай барф зад. ира клеф мегам бародарои аспа мемонад дар зимистон мехӯрад. чӣ ҳайвоне ки мегардад ҳамин зимистон дар ҳамин чиза мехӯрад. кашки созай мол баҳзур мечара сер мекуна. ҳамихе чаридаам агар бичарони 2-3 модам хеле ҷо мақсад барои фарбишаи мол беҳад хубай. ӯ болода алаф ранги ҷанесай пастарай мақсад. ҳамин ҷое ки мебинед ҷои нахчир гард меган. ҳамин ҷои нахчир гард мақсад нахчиро вақте ки барф меборад зимистон дар хунук мешавад мефурояд ҳамин тараф кам кам. капак амрӯзали сатҳи баҳр қариб 3000 метр бландидаем. шерои нар бародарои азиз, ногуфта намонад. ҳар як тай шумо хоҳиш агар як таи лайк дар видео монед
беҳад хуб мешавад барои активи канал. баро ки чанд қайчи аз видео напартагем қариби 1-2 сол шуд активи канал мақсад пас шидагай яктай лайк агар монӣ ҳам активи канал вақте ки мехеза просмотр мо бисёр мешава. ҳар яктаи шумо миннатдор. то видеои баъдира худованд нигаҳбон.